5 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо корҳои анҷомёфта дар ободониву навсозии хиёбони Исмоили Сомонии пойтахт ва пули Мошингард дар болои дарёи Душанбе шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки корҳои навсозӣ дар ин ҷо дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2020 оғоз гардида бо тарҳи муосир ва сифати баланд ба анҷом расонида шуд. Бояд гуфт, ки пули мазкур то замони соҳибистиқлолӣ сохта шуда, бо мурури замон ду шафати он ба таъмиру навсозӣ ниёз пайдо карда буд. барои таъмини устуворӣ дар иншоот нахуст аз ду канори пули мошингузар сутунпояҳои бетонӣ бунёд шуда, сипас болои он бо панҷараҳои мунаққаши оҳанӣ бо риояи унсурҳои меъмории милливу ҷаҳонӣ оро дода шудааст. дар ороиши конструксияҳои металлии пули мазкур масолиҳи баландсифат истифода гардидааст, ки барои солиёни дароз хизмат намудани он мусоидат менамояд. бо мақсади сабзкорӣ ва хӯрамгардонӣ дар атрофи пули мазкур дарахтони сояафкан ва гулу буттаҳо шинонида шудааст, ки зебоии ин мавзеъро дучанд менамояд. инчунин дар доираи лоиҳаи мазкур аз хиёбони Исмоили Сомонӣ то буриши хиёбони Сино ба масофаи 3 километр бо истифодаи таҷҳизоти равшанидиҳандаи каммасрафи барқӣ корҳои равшанинамоӣ дар сатҳи баланд ба анҷом расонида шудааст. махсусан шабона ҳангоми гузаштан аз болои пули мазкур манзараи зебои ҷолиб ба назар мерасад, ки таваҷҷӯҳи ҳар як сокину меҳмони шаҳри Душанберо ба худ мекашад. дар рафти ороиши пули мошингузар, ки аз ду канори роҳ 6 қисматро ташкил медиҳад, бо истифода аз конструксияҳои оҳанӣ 15 нуқтаи идоракунӣ сохта шуда, ба дарозии 473 метр панҷараҳои оҳанини дорои тарҳу услуби муосир насб гардидааст. баландии ороишоти конструксионӣ дар қисматҳои алоҳида аз 16 то 21 метрро ташкил медиҳад. лоиҳаи шаклдиҳии пули мазкур бо назардошти бехатарии ҳаракат дар роҳ таҳия шуда, роҳҳои пиёдагарди ду ҷониби он ҳам навсозӣ шудааст, ки барои рафтуомади пиёдагардон бехатар аст. дар корҳои навсозию ободонии ин пул ва хиёбони Исмоили Сомонӣ 100 мутахассиси ватаниву хориҷӣ фаъолият намуданд. мавриди зикри хос аст, ки тӯли 7 соли охир дар шаҳри Душанбе сохтмон ва барқарор намудани 6 пул, 2 эстакадаи 300 ба анҷом расида, ба масофаи зиёда аз 160 километр роҳҳои мошингард бунёду навсозӣ шудааст. дар доираи нақшаи генералии шаҳри Душанбе лоиҳаи сохтмони боз 9 роҳи дусатҳаи дигар ба нақша гирифта шудааст, ки пас аз сохта ба истифода додани онҳо ҳаракати воситаҳои нақлиёт мӯътадил гардида сарборӣ кам карда мешавад.